Асалом. омади занак? ҳар боре ки ту мондаи кор бармегардӣ, ман хидма бисёртар бад мебинам. ман собиқ сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ будам. ҳозир боша як бори зиёдӣ дар китфитам. ин тавр нагӯед. ман ошиқи ҳамин бори зиёдии китфомам. ҳамон қадаре ки шумо ошиқи либоси низомитон будед. охи то кай мехоҳӣ хеле зиндагӣ кунӣ? то буданам. солҳо шумо моро нигоҳубин кардед. акнун то хуб шуданатон ман кор мекунам. медонӣ, ман ҳатто дар ҷанге ки барои ҳимояи ватану миллатам будам, фикри тира мекардам. ман вақте ки шуморо дар бистари бемористон дидам, он лаҳза фақат худоро шукр кардам ки зиндаед. медонед чӣ? шумо дар болои ин аробачаам қаҳрамони манед. ваъдате ки ҳеҷ вақт тоқа намемоним. ҷои ман инҷост. ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. мардак, ману шумо вақте танҳо мешавем ки мурда бошем. اشکات مثل گل توی باد پرپر زدن پرپر شدن طفلی چشای خوشگلت با گریه خوشگل تر شدن